рост гап имрӯз ин навор хашми бисёри муҳоҷироро овард ва бисёри муҳоҷиро ғазабнок шуданд. албатта ки ғазабнок мешаванд. мо то кай аз дасти ихел калазардои ҳаром шата мехӯрем? ассалому алайкум бародарони азиз, хоҳарони меҳрубон. умедворам шумо хуб ҳастед ва касое ки дар ғарибӣ ҳастед худованд дар хонаи азаматш нигаҳтон дорад. бародарои азиз, дар инстаграм як видеоро дидам. Видеои кӯтоҳ буд, аммо хостум фикр ва ақидаи хидмат бугум ва шумо ҳам фикрҳои худтонро нависед, барое ки хеле муҳим аст. бародарҷоно, ба хотири дигарро ҳам дидан аз ин наворҳо бохабар шудан, аз шумо илтимос дар видеота лайк монед. тамом. аз шумо чизе намеравад. саломат бошед. бародарои азиз, ин навор 10 сония ҳай, 10 секунд. аммо дар 10 секунд фақат мо дар инҷа мебинем ки калаза ҳоҷири корира, яъне ки дар саб чика мезанад. аммо дар инҷа мо намедонем ки шояд и бо ҳамин скутери худаш пеши роҳи и калазара гирифта бошад. шагон ягон муноқишаи байни инҳо сар дада бошад. инаш барои мо маълум нест. ба худо месупорем. аммо имрӯз дар сабчико ҳамин хел ҳолатое ки мисол курьеро бо воситаи велосипед, бо воситаи скутер кору фаъолият доранд ва бисёр ҳолатҳо дучор шудастанд. ба хотири чӣ? ба хотири ҳамон калазардо группа мешаванд, ҷамъ мешаванд ва иёра чикор мекунанд? ё пул местонанд. тамом. ва ҳозир як ҳолатеро мушоҳида кардан. рости гап бовар кунед, ту документ дорӣ надорӣ барои милисаҳои аммо федератсияи Русия муҳим нест. дар кадом ҳолате набошӣ, айти пул мегиранд. бисёр равно. ва касое ки русиро намедонанд, документи 100% неки забони русиро намедонад, намефаҳмад, ҷавоб дода наметавонад, палибом аз шумо пул мегиранд. вақте ки шумо дар ҳудуди Россия ҳастед, кӯшиш кунед ҳамун забони русиро аввал омӯзед, то ки ба савол ҷавоб дода битонед ва ҳаққи худтонро талаб карда битонед. вақте ки мо забонро намедонем, вақте гап зад ҳиҳӣ гуфта дар рӯш хандида бистем, атак барои мо проблема мешавад. ё нодуруст бошад, шумо фикртонро намисем, бугӯ бародар ту хато кардест. асос дар ҷои аввал забони русиро донистан. забони русиро ки донӣ, пеш як калазард сарат хам намешавад ва ҳаққи худро талаб карда метавонед. бисёри бародарои мо мераванд кор мекунанд дар сар то бега, лекин забони русиро намедонанд. ӯ чанс меки бута розӣ мешавад, дига илоҷ надорад, қатъи гап зада наметавонад. абрашааса ки байни ҳамдигар набошад, палибом шумо амо ҳаққи худтон маҳрум мешед. асос инҷа дар забони русиро донистан, яки забона хил кардан. мавзӯи мо дар бораи забон набуд, вале имрӯз бисёри бародароро мо дидестем, ҳуҷҷат доранд, ҳама 100%, забонро намедонанд. чикор мекунанд? рафтестиянд. ай милисаҳо айё пул гирифтестиянд. хулоси гап, дар ҷои аввал забона худ кунед ва баъдан ҳуҷҷат кунед. вақте ки забона ки надошта бошед, забона надонед, ин ҳуҷҷати доштани ҳуҷҷати шумо бефоида ҳаст. умедворам маро хуб фаҳмидед. худо нигаҳбони шумо бошад. салом дӯстон. санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.